дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пахши пиёдагард аз ҷониби нақлиёти мусофиркаш ба марги пиёдагард анҷомид. бархурди шадиди сабукрави Toyota Corolla бо нақлиёти боркаш дар ноҳияи Шаҳристон муҷиби марги мусофири сабукрав гардида боз 3 нафар ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардошт. танҳо дар давраи моҳи майи соли равон дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд 21 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 14 нафар ба ҳалокат расида, 20 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. дар содиршавии ин садамаҳои нақлиётӣ агар аз як тараф ронандагон гунаҳгор бошанд, аз тарафи дигар худи пиёдагардон низ гунаҳгоранд. онҳо ҳангоми гаштугузор дар кӯчаву роҳҳо бо мақсади сарфа намудани вақт ҳаёти худро зери хатар гузошта роҳро аз ҷойҳои ғайримуқаррарӣ убур менамоянд. масалан, санаи 25 май тахминан соати 15:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Спринтери хатсайри мусофиркашонии рақами 80 Отабеков Отабекхоҷа Бузрукович соли таваллудаш 1968 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат тавассути шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров ҳудуди стансияи нақлиётӣ аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард марди 73-соларо, ки аз тарафи рост ба чапи роҳ мегузашт, пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта, баъди дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат мерасад. ё худ санаи 29 май тахминан соати 12 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Corolla Баҳром Одилзода соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гули Сурхи шаҳри Истаравшан ҳангоми ҳаракат дар километри 172-юми шоҳроҳи Душанбеи Хуҷанд-Чаноқ дар мавзеи деҳаи Қумбели ноҳияи Шаҳристон аз сабаби наандештани чораҳои эҳтиётӣ бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба воситаи нақлиёти боркаши тамғаи Мерседес Бенз таҳти идораи ронанда Юнусалӣ Шермирзоев истиқоматкунандаи шаҳри Бохтари вилояти Хатлон, ки аз самти муқобил ҳаракат менамуд, бархӯрдааст. дар натиҷа ҳарду нақлиёт осеби техникӣ бардошта, мусофири сабукрав Содир Ҷумаеви 50-сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гули Сурхи шаҳри Истаравшан дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид ва худи ронанда ва боз як мусофири ҳамин нақлиёт ҷароҳати ҷисмонӣ мебардоранд. аз рӯи ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ дар шӯъбаи тафтишотии раёсати Вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд маводҳои аввалияи тафтишотӣ тартиб дода шуда, оиди сабабу омилҳои ба садама мусоидаткунанда тафтишоти пешакӣ идома дорад. масъулини бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд сабаби бештари дучор шудани ронандагон ба садамаро бо сурати аз меъёри муайяншуда баланд идора намудани нақлиёт ва риоя накардани қоидаи ҷойвазкунию сабқат рабт медиҳанд.